дилшодбек мегӯяд бародараш хушнудбекро аз зиндони рақами 7 деҳаи Ариск дар минтақаи Красноярск ба ҷанг бурданд. ӯ барои куштор ба 8 соли зиндон маҳкум шуда буд. модари яке аз маҳбусон ки хушнудбек дар зиндони Сибир бо ӯ адои ҷазо мекард, ба Дилшодбек гуфтааст ки бародараш ба ҷанг рафтааст. ман аз бародарам пурсидам ки оё ҳарфҳои ин зан воқеият доранд, аммо ӯ ба ман гуфт ки ин дурӯғ аст. бовар накун, ман хубам. ман тахмин кардам ки ӯ ба Украина рафтааст, чунки доим тариқи як рақам ба мо занг мезад ва ман ҳамеша ба он рақам пул мегузарондам, вале чанде пеш марди ношиносе занг зад ва гуфт ки дар маҳбас ҳамроҳи бародарам шишта буд ва ба ин рақами телефон дигар пул нагузаронам, чунки бародари ман дигар аз ин рақам занг намезанад. зиндони Ариск муассисаи ислоҳии мардонаи низомаш сахт аст. дар он афроде нигоҳ дошта мешаванд ки такроран ҷиноятҳои вазнинро содир карданд. ба гуфтаи ҳомии ҳуқуқи башари Русия Иван Асташин, Пригожин тавонистааст 150 маҳбуси ин зиндонро барои ҷанг дар Украина ҷалб кунад. хабарнигори бахши узбекии радиозодӣ бо зане суҳбат кард ки писараш ҳамроҳи Хушнудбек ба ҷанги Украина фиристода шуданд. онҳо аз моҳи ноябр дар Украина меҷанганд. онҳоро созмони ҷангии Вагнер ба он ҷо бурдааст. ҳамаашон дар як ҷо, дар Авдеевка ҳастанд. онҳо барои 6 моҳ қарордод бастанд. писарам баъди маҷрӯҳ шуданаш аз шифохона занг зада гуфт ба мо ваъда доданд ки моро ба зудӣ ба Русия мебаранд. баъди муолиҷа писарамро дубора ба ҷанг фиристоданд. ман қатъиян мухолифи рафтанаш ба ҷанг будам, аммо ӯ ба гапам гӯш надод. то аз зиндон раҳо шуданаш ҳамагӣ 1 соли дигар монда буд. ман ҳар рӯз гирья мекунам. Дилшодбек низ мегӯяд зиёд кӯшиш кард монеи рафтани бародараш ба Украина шавад. ман тавассути телефон ба бародарам мегуфтам ба он ҷо нарав, эҳтимоли зинда баргаштанат кам аст ва агар баргардӣ ҳам дар Узбекистон туро ҷазо хоҳанд дод, чунки ба шаҳрвандони Узбекистон ки дар ҷангҳои давлатҳои дигар иштирок мекунанд аз 5 то 10 сол зиндон таҳдид мекунад. ту дар кишвари дигар адои ҷазо мекунӣ, боз ба ин ҷо омада ба зиндон меравӣ. аз 8 сол танҳо 7 соли ҳукм мондааст. вақт зуд мегузарад, ба Украина нарав. феълан наздикони Хушнудбек дар бораи зинда ва ё мурда буданаш хабаре надоранд. нафаре бо номи Сергей ки эҳтимолан ба ҷалби маҳбусони минтақаи Красноярск ба сафи Вагнер машғул будааст, дар як суҳбати кӯтоҳе ба пайвандони Хушнудбек гуфт исми ӯ дар рӯйхати ҳалокшудаҳо нест. дар ҳамин ҳол иттилоъ дар бораи ширкати мустақими Евгений Пригожин дар ҷалби маҳбусон дар 4 зиндони Красноярск аз ҷониби рӯҳонии маҳаллӣ Георгий Косков тасдиқ шудааст. муассиси Вагнер моҳи ноябри соли 2022 ба маҳбасҳои минтақа сафар кард. дар айни замон бино ба иттилои ҳомиёни ҳуқуқ аз охири соли гузашта мулоқоти маҳбусон бо наздиконашон дар зиндонҳои Русия маҳдуд шудааст. ба қабли онҳо вагнериҳо барои ширкат дар ҷанги Украина маҳбусонеро ки аз рӯи моддаҳои сиёсии хиёнат ба ватан, терроризм ва ё экстремизм зиндонӣ шуданд ҷалб намекунанд. дар ин авохир ҳомиёни ҳуқуқ аз оғози ҷалби занон дар маҳбасҳои Русия низ хабар медиҳанд.